ҳамос эълон кард ки ду гаравгони занро бо сабаби бемориашон раҳо намудааст. дар наворе ки ин гурӯҳ нашр кардааст, Нурит Купер ва Йошеф Лившиц ду гаравгон пеш аз раҳоӣ дида мешаванд. ин ду нафар дар иҳотаи афроди мусаллаҳ ва мошини салиби сурх қарор доранд. дар навори дигаре ки хабаргузории мисри Алқоҳира нашр кардааст, дида мешавад Купер ва Лившицро дар гузаргоҳи Рафаҳ дар марзи Ғазза бо Миср ба мошини ёрии таъҷилӣ савор мекунанд. расонаҳои исроилӣ шахсияти ду гаравгони раҳошударо тасдиқ карданд. пас аз ҳодисаи рӯзи 7 октябр бори дуюм аст ки ҳамос гаравгонҳоро раҳо мекунад. дар ҳамлаи ин гурӯҳ ба хоки Исроил беш аз 200 нафар гаравгон ва беш аз 1400 нафар кушта шуд. як зани амрикоӣ бо духтараш рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта раҳо шуда буд. давоми 2 ҳафта пас аз ҳамлаи 7 октябр Исроил пайваста ҳадафҳоеро дар Ғазза бомборон мекунад. рӯзи душанбеи 23 октябр вазорати тандурустии Ғазза гуфт ки дар 24 соати гузашта 400 нафар кушта шудааст. аксари қурбониён дар ҷануби Ғазза буданд, ҷое ки танкҳои Исроил барои ҳамлаи заминӣ ба Ғазза омода мешаванд. дар Ғазза беш аз 5000 нафар ки беш аз 1000 нафарашон кӯдаконанд кушта шуданд. исроил ҳанӯз рӯзи дақиқи оғози ҳамлаи заминӣ ба Ғаззаро эълон накардааст. манбаъҳои хабаргузории Reuters гуфтанд ки мақомоти амрикоӣ ба Исроил гуфтанд саросима нашаванд ва эҳтиёт кунанд. расман Амрико эълон кардааст ки Исроил ҳақ дорад аз худ дифоъ намояд. манобеъ мегӯянд Амрико фурсат мехоҳад то гаравгонҳо раҳо шаванд. ҷо Байден президенти Амрико дар як нишасти матбуотиаш гуфт то замоне ки гаравгонҳо раҳо нашаванд дар бораи оташбас صحبت نخواهد شد.